ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. номи ман Шаҳром. айни замон қарор дорем дар южни дӯстони гиромӣ. аз ин тараф тарафи текстил мешавад ва танка, аз ин тараф Султони Кабир ва аз ин тараф бошад Калхози Россия. хонаи имрӯзаамон дар южни ҷойгир аст, маҳаллаи Шодиён. марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, марҳамат. худи ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинед назди раҳдай. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ 2 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. ҷойгир аст дар посёлкаи южни, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. инҷо дӯстони азиз як ҷои холӣ ҳастак, метавонен кат монен ё ин ки ягон чизи дигар. дар ин тараф якум ва дар даруни якум ҳуҷра дари дуюм ҳуҷра ҳастак, сеюм ҳуҷра. дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона бо ҳаммом ва кухни. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. бисёри бад гап намезанем, рафтем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад дӯстони азиз. ҳавлӣ чӣ хеле ки гуфтем ҷойгир аст дар посёлкаи южни, ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. дар наздикиш мактаб, садик, магазинҳову аптекаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ. ва ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хотиррасон мекунем ки трезои хона ҳамашон пластики туркӣ мебошанд. ин ҷо тамошобинони гиромӣ ҷои умуввалник. мегузарем ба сеюм ҳуҷра. хона бо свет ва об ягон мушкилӣ надорад. ҳама вақта мебошанд. документдошам ҳамаш 100%. дар ин ҷо дӯстони азиз ҳаммом, ҳоҷатхона ва кухни. нархи ҳавлӣ бошад 2 миллион рубл ё ин ки 320 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дӯстони азиз. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. нархи хона боз савдо мешавад. ва ин ҷо бошад кухни. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дӯстони азиз. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама 97 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.